дастаи равшани шаҳри Кулоб ҷиҳати иштирок дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон сафар намуд. Дастаи равшан тариқи ҳавопаймо аз фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ба шаҳри Бишкек парвоз намуд. ҳайати дастаи равшанро дар фурудгоҳи байналмилалии Бишкек масъулини Федератсияи футболи Қирғизистон ва дигар шахсони расмӣ дар сатҳи баланд истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки дастаи равшан дар гурӯҳи И бо дастаҳои аҳли Туркманистон санаи 14 май ва бо дастаи Дордои Қирғизистон санаи 20 май андари майдони рақобат мешавад. ҳайати дастаи равшан айни ҳол дар яке аз меҳмонхонаҳои шаҳри Бишкек қарор дошта, дар рӯзҳои баъдӣ омодагии худро ба бозиҳои дар пеш истода оғоз менамояд. шоми дирӯз дастаи алай Қирғизистон ҷиҳати иштирок дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2021 ба Тоҷикистон омад. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ҳайати дастаро намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Ба ҳамаи бозингарони дастаи алай аз ҷониби масъулини Федератсияи футболи кишвар тоқии тоҷикӣ бо навиштаҷоти Тоҷикистон, Қирғизистон ҳамчун расми дӯстӣ ва меҳмоннавозӣ пӯшонида шуданд. хотиррасон мекунем ки дастаи алай дар гурӯҳи Ф ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бо тимҳои хуҷанди Тоҷикистон, Алти Насири Туркманистон ва Насафи Ӯзбекистон бозӣ мекунад.